мо зи водии Кӯлоб зи кони намакем, аз лаъли лабаш начашем, мо кӯрнамакем. Ман насиба. Мо Москва мешам. Чашмаи Аюб дар шаҳри Бухоро. Бухорои шариф. Не, болуш намебироем. Не, дурнасва. Не, дар кор нест, дар наш. Мерем унҷо. Арк. Чашмаи Аюб дар Бухоро. Бинед, чӣ хеле зебо. Ин чӣ хеле зебо аст ва ин ҳам мисли дигарош таърихӣ аст. Таърихи қадима дорад. Инаш кафе будааст, а? Барои шумо хостели шаҳри Бухоро. Хеле ҳам зебост. Ки шаб дар ин ҷо истед, албатта пешакӣ номери телефон хостела гирифта ва худ ҷой занид кунед. На ютубе. Салом алейкум, кулли мухлисон тамошо кунед. Дар ин ҷо чӣ қадар атрасҳои зебо, либосҳои зебо. Ҳозир ай тамошо кун, неч пул боса. Биттая шунока болам. Вақт боса агар. Арзон боса. Меҳмонхона дар шаҳри Бухоро бо номи Ором. Хонаи арзонтаринаш 240 ҳазори узбекӣ. Шад зур. Кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург ҳамаи ин барои шумо пешкаши шумо карда шудааст. Ин барои як сомон. Салом алейкум. Алейкум салом. Шумо як ҷо? Аз Душанбе. Як Душанбе куҷо? Аз Циргулис. Худомон намекунам. Чӣ ба намекунам? Як ҷо надидам. Та Бухоро. Арқам ба биёд химат иҷа арзон. Салом алейкум. Арзон. Бача зинда боше. Марҳамат, желающи ошхӯр ошата ба ҳазур хӯр. Инҷо тамоми намуди косаҳои сафол фурӯхта мешавад бо нархи арзон аз 10 ҳазор саркардагӣ то 100 ҳазора. Ай ба худо ки 50 ҳазора. У куҷода? Мо бояд намегӯем честно. А, честно хона? Честно. А, не. Аз ваши ту хонаи ҷуродам. Ина бародарони азиз, кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург, ин наворҳо барои шумо. 150 та ёфтӣ комната? Зур. Қимат? Гостиница. Самбайда. Любой кас сафар надорад. Либосҳои зебо ба ороиш ба намоиш бароварда шудааст ва мефурӯшанд. Такси дар кор бошад ман ба? Мебахшӣ. Чанд қа мебахшӣ? Лаби об мегӯянд, лаби ҳавз мегӯянд. Анамиҷа аз ҳама ҳавзи калонтараш анамина. Тамошо кунед. Инҷо торик аст. Ин аспи Хоҷа Насриддин. Чӣ ки дар сурат шумо дидед? Хоҷа Насриддин худаш. Дар худи Бухоро ҷои марозмехӯрӣ мардумо лаби об, лаби ҳавз мегӯянд инҷара, лаби ҳавз.